та пои ӯро намешӯяд. духтари ман пои худашро шуста наметавонад. дар асл мардҳо пойҳои занҳоро мешӯянд. намешӯва, гуфтам намешӯва. куҷо шуди ҳиҷри охир? зуд биё. омадам занакҷон. гузор. бисмилла. охир аз субҳ то шом дар кор рост ҳастам монда шудам. зуд пойҳоямро бишӯй. ҳозир занакҷон. косаи табаққоро шустӣ? шустам занакҷон. либосҳоро овезон кардӣ? кардам занакҷон. ҳавлиро рӯбучин кардӣ? ҳамаашро кардам занакҷон. охир чӣ кор карда истодаи ту? оҳиста бишу пойҳоямро. ҳеҷ ин корро аз худ накардия? бахшиш занакҷонам. пойҳои ман нозук аст охир. уф, чаро ба ин одам хонадор шудам? кош гапи модарамро мегирифтам. зудтар бишӯй. чӣ нигоҳ дорӣ маро? маро бубахш занакҷон. ин духтар бачаи маро ғулом карданияй. духтар, бачаи ман ҳеҷ вақт пои тура намешӯва. дар асл духтари ман пойҳои писари туро намешӯяд. охи зан бояд пои шавҳарша ин бишӯвад. хел нест. доимо мардҳо пои занҳояшонро мешӯянд. нечама духтарат пои бачаи маро мешӯвад. модарҷоно, истед. ман пои ҳиҷриро намешӯям. ӯ ҳам пои маро намешӯяд. шуд мушкиле нест. духтар, поҳои бачаи маро бояд бушӯй, фаҳмидӣ? пои духтари ман бояд шуста шавад. пои охир бачаи маро мешӯва. пои духтари ман шуста кори мешавад. ман нест. гап ҳамиқати тамом. шавкат, дигар ягон кас нигоҳ надорад? як тане бародарам ҳар чораш нигоҳ дорад. 4 та зуҳро. 4 то? чиҳо мегӯӣ 4 та зуҳро мешавад макар? зуҳрои ман 1 то буд. бародар, бовар накунӣ, нигоҳ кун. бин, ҳар чораш нигоҳ дорад. чӣ хел домлои зебо будааст. агар ин домло бо ман гап занад, намозхониро сар мекунам. ин домло панду насиҳатам медиҳад. ба масҷид барои гӯшкунӣ меравам. ё худоё, тавба. баъд аз амри маъруф ҳатман бо ӯ сурат мегирем. ай, як-ду саволи динӣ доштам. аҷабо мегӯям пурсам ё на? чиро мепурсӣ? оё бо сақичқи одан рӯза мешикаста бошад? шавкат, агар яке аз инҳо зуҳро бошад, ман худамро мепаронам. бадбахт намебинӣ? иш аюша хушрӯтарай, баюш аиша хушрӯтарай. ихе нагӯ боле охи. ин духтарҳоро дидӣ зайнабҷон? ба мурод гап дода истодаанд. шайтон мегӯяд рафта онҳоро лату кӯб кун. шайтон ба ман ҳам ҳамин хел мегӯяд. вале танҳо инҳоро не. бародарам, духтаре ки дар тарафи рост куртаи сурх дорад ку, ба худу гарини нигоҳ дорад. ба фикрам аниқ зуҳро аст. линҷоша нигоҳ кунда? данги линҷои зуҳруай. дидӣ чашмаки зад? ту кур шудаи ку? аз вай зуҳро мешавад магар? хали шавкат. келас, барои чӣ зуҳро намешидаи? мумкин жиншин хӯрдагия амихи фарбе шидагия, ё ки ғами тура бисёр хӯрдагия фарбе шидай. гапҳои ман ҳамаш мантиқ дорад. бубин ӯ тура чӣ нигоҳ дорад. ба худораги зуҳрои рӯи пачақ шабин, қошо шабин монадай. салом бинандагони гиромӣ, шумо хоҳиши тамошои филмҳои туркӣ бо тарҷумаи тоҷикӣ доред? пас дар шабакаи мо Sabina HD обуна шавед.
و فیلم دوست داشتهتان را با صفت HD تماشا کنید. ما یک قطار فیلم ها را به طور اصلی پیشنهاد کردیم از قبیل هدایت، یار فراری، عشق سیاه و سفید، طوفان زندگی، مردی رزیل، هیچ کس نمیداند، عشق و نفرت، صد برگ سیاه و اسرار ازل و غیره ها. همه این فیلم ها را می توانید در شبکه ما سابینا HD تماشا کنید. маркази омӯзиши кабир скул барои хоҳишмандон ҷиҳати омӯзиши забонҳои бонуфузи хориҷӣ аз ҷумла англисӣ, русӣ, хитоӣ, кӯриёӣ, олмонӣ ва туркиро ба роҳ мондааст. илова бар ин дар ин марказ курсҳои омӯзиши барномаҳои компютерӣ ва муносибӣ бо барномаи 1С низ таълим дода мешавад. инчунин ба довталабон курсҳои махсуси тайёрӣ барои аз худ кардани саволномаҳои тестӣ ҷиҳати дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳои ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар фароҳам оварда шудааст. омӯзиши фанҳои дақиқ аз қабили физика, алгебра, биология ва амсоли ин дар марказ бо ҷалби омӯзгорони бо таҷриба ва дорои тахассуси баланди касбӣ сурат мегирад. синфхонаҳо бо муосиртарин айёниятҳои таълимӣ муҷаҳҳаз мебошад. маврид ба таъкид аст ки дар марказ курсҳои томактабӣ низ пешбинӣ шуда ба онҳо мураббиёҳои соҳиб тахассус тарбия медиҳанд. бисмиллоҳи рраҳмони рраҳим. бародарони азизам, нафароне ҳаст ки ба васвасаҳои шайтон гирифтор шуда аз ҳавои нафсашон пайравӣ мекунанд ва бо кибру ғурур дар замин роҳ мераванд. пулу моли зиёде ҷамъоварӣ карда ширк меварзанд ва вақти расидани марг барои онҳо дигар роҳу чораи наҷоте вуҷуд надорад. қувват ва сарват ҷамъоварӣ карда худро бузург шуморида рӯзи маҳшар мебинанд ки молу мулкашон ба онҳо фоидаи намекунад. вой бар онҳо. аз қавми ҳазрати мусо қорун гуфтани одам ҳамин хел гунаҳкор буд. ба васвасаи шайтон гирифтор шуда аввал ибодати худоро тарк кард ва ба ҷамъ кардани моли дунё пардохт. баъдан ҳисси сарватмандиаш зиёд шуд. фақирҳоро хор ва ҳақир медид. қорун тамоман дигар одам шуда буд. ӯ ҳамеша ба панди ҳазрати мусо гӯш медод ва чун худо молу мулки зиёде ба ӯ насиб кард, он замон аз ҳазрати мусо рӯй гардонид. инсони такаббуре шуд ӯ. сарваташ меафзуд, кибраш зиёд мешуд. қорун ончунон хазинаҳои калон дошт ки калидҳои хазинаи он бадбахтро чандин одами боқувват ҳатто ба зур мекашиданд. як рӯз муъминҳои қавми ҳазрати мусо хостанд ки ӯро ҳушдор кунанд. эй қорун, воҳима накун. бидон ки худо кибрро дӯст намедорад. молҳое ки худо ба ту додааст дар роҳи ӯ хайр бикун ва дар фикри охиратат бош, аммо аз дунё ҳам насибатро фаромӯш накун. чӣ хеле ки худо ба ту эҳсон кардааст, ту ҳам ба инсонҳо хубӣ бикун. сарватмандтарин одами дунё шуданро орзу макун. бешубҳа ки худо золимҳоро дӯст намедорад, ба ӯ гуфтанд. қорун гапи онҳоро гӯш накард ва ба зиёд кардани молмулкаш давом дод. қорун молу мулкаш аз ҷониби худо ҳамчун имтиҳон ба ӯ дода шуда буд, вале ӯ инро қабул намекард. ба он ҳама неъматҳое ки худованд ба ӯ арзонӣ дошта буд, ношукриаш рӯз аз рӯз меафзуд. қорун доим мегуфт ки молу мулкамро ман бо заҳмат ва қуввати худ ҷамъоварӣ намудаам. ва дар сураи зумар ояти 49 ҳам худо дар бораи чунин инсонҳо оят нозил намуд. насиҳати муъминонро ҳеҷ гӯш намекард қорун ва дар ақидаҳои ботили худ мустаҳкам меистод. дунёпарастон ба худ мегуфтанд: кошки мо ҳам мисли қорун моли зиёде дошта бошем. ба моли қорун онҳо ҳасад мебурданд, орзу мекарданд. мегуфтанд ки қорун инсони хушбахте ҳаст. аз қавми ҳазрати мусо онҳое ки имони заиф доштанд, дунё фиребашон карда буд, ҳаваси қорунро мехӯрданд. муъминоне ки аз ҳақиқат огоҳ буданд, ба он ҳасудон мегуфтанд: ҳайф бар шумо бод, имон оварда кори хайр кунед, мукофоти худо болотар аст аз ҳамаи ин. ва ба он танҳо собирон муяссар мегарданд. мусо алайҳиссалом қорунро насиҳат кард то ба такаббуриаш анҷом диҳад. қорун бошад ношукрӣ карда ба муқобили ҳазрати мусо баромад. ҳам закоташро намедод бадбахт, ҳам қавми ҳазрати мусоро дар гирду атрофи худ ҷамъ оварда
ташвиқ медод ки закот надиҳанд. қоруне ки асири нафсаш шуд, ҷуръат карда ба қавми ҳазрати мусо гуфт аз даъвати мусо рӯй гардонед. дар рӯи замин зулм карда, кибр варзида, аз худ бузургӣ нишон дод қорун ва рӯзе расид ки худованди таоло ӯро ва қасрашро ба зери замин фурӯ бурд. дигар молу мулкаш аз ӯ азоби худовандро бартараф карда натавонист. ӯ тамоман нобуд шуд ва аз ин дунёи фонӣ дасти холӣ рафт. дирӯз одамҳое ки ҳаваси ӯро мехӯрданд гуфтанд ки худост ки ризқу рӯзӣ медиҳад, ба ҳар ки хоҳад кам, ба ҳар ки хоҳад зиёд. шояд агар худо ба мо лутфу эҳсон намекард, моро ҳам ба зери замин мебурд. баъдан маълум шуд ки пайравони қорун ҳам ислоҳ шуданд. бародарон, охири кори золимон ана ҳамин аст. дасти холӣ омадед ва дасти холӣ меравед. пас ба молу мулки хеш такаббурӣ накунед. аз ҳама оқибати накӯ насиби инсонҳои ботақво аст. аз қиссаи қорун ибрат гиред. молу мулк чун ба шумо дода шуд, инсон буданатонро фаромӯш накунед, кибр наварзед ва фахр накунед. такаббуронро худои таоло ҳаргиз дӯст надошт ва дӯст намедорад. муҳтарам ҷамоат, худо моро аз бандагоне қарор диҳад ки барои ризогии ӯ аз тамоми молу мулки дунё рӯй бигардонем. амин. аз ҷумлаи муъминоне моро қарор бидиҳад ки молу мулки доштаамонро танҳо аз ҷониби худо бидонем ва ҳамеша дар роҳи рост бошем иншааллоҳ. амин. аз худованди меҳрубон хоҳони он ҳастам ки ҳамаи мову шуморо бародарон аз ҳасад ва ҳасудон дур нигаҳ дорад иншааллоҳ. چهار خانواده دیگه هم تو مزایده شرکت میکنن. تاتار اغولا، کاچگارا، کاراجاد آقا و حاضر به یغلوها. دیگه کی؟ فقط همینان بابا. هر کس پیشنهاد بهتری. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیزم، نفرانی هست که با وسوسه های شیطان گرفتار شده از هوای نفسشون پیروی میکنند و با کبر و غرور در زمین راه میروند. پول و مال زیاد جمع آوری کرده شرک میورزند و وقتی رسیدن مرگ برای آنها دیگر راه و چاره نجات وجود ندارد. قوت و ثروت جمع آوری کرده خود را بزرگ شماریده روز محشر میبینند که مال و ملکشان با آنها فایده ای نمی کند. وای بر آنها. از قوم حضرت موسی قارون گفتنی آدم همین خیل گناهکار بود. با وسوسه شیطان گرفتار شده اول عبادت خدا را ترک کرد و به جمع کردن مال دنیا پرداخت. بعداً حس ثروتمندیش زیاد شد. فقیرها را خوار و حقیر میدید. قارون تماما دیگر آدم شده بود. او همیشه به پند حضرت موسی گوش میداد و چون خدا مال و ملک زیادی به او نصیب کرد، آن زمان از حضرت موسی روی گردانید. انسانی تکبر شد. او ثروتش می افزود، کبرش زیاد می شد. قارون آنچنان خزینه های کلان داشت که کلیدهای خزینه آن بدبخت را چندین آدم با قوت حتی به زور می کشیدند. یک روز مؤمن های قوم حضرت موسی خواستند که او را هشدار کنند. ای قارون، واهمه نکن. بدان که خدا کبر را دوست نمی دارد. مال هایی که خدا به تو داده است در راه او خیر بکن و در فکر آخرتت باش، اما از دنیا هم نصیبت را فراموش نکن. چه خیلی که خدا به تو احسان کرده است تو هم به انسان ها خوبی بکن. ثروتمندترین آدم دنیا شدن را آرزو مکن. بی‌شبهه که خدا ظالم ها را دوست نمی دارد. با او گفتند. قارون گپ آنها را گوش نکرد و به زیاد کردن مال ملکش دوام داد. قارون مال و ملکش از جانب خدا همچون امتحان به او داده شده بود، ولی او این را قبول نمی کرد. با آن همه نعمت هایی که خداوند با او ارزانی داشته بود، ناشکریش روز از روز می افزود. قارون دائم می گفت که مال و ملکم را من با زحمت و قوت خود جمع آوری نموده ام. و در سوره زمر آیت 49 هم
худо дар бораи чунин инсонҳо оят нозил намуд. насиҳати муъминонро ҳеҷ гӯш намекард қорун ва дар ақидаҳои ботили худ мустаҳкам меистод. дунёпарастон ба худ мегуфтанд: кошки мо ҳам мисли қорун моли зиёде дошта бошем. ба моли қорун онҳо ҳасад мебурданд, орзу мекарданд, мегуфтанд ки қорун инсони хушбахте ҳаст. аз қавми ҳазрати мусо онҳое ки имони заиф доштанд, дунё фиребашон карда буд, ҳаваси қорунро мехӯрданд. муъминоне ки аз ҳақиқат огоҳ буданд ба он ҳасудон мегуфтанд: ҳайф бар шумо бод имон оварда кори хайр кунед, мукофоти худо болотар аст аз ҳамаи ин. ва ба он танҳо собирон муяссар мегарданд. мусо алайҳиссалом қорунро насиҳат кард то ба такаббурияш анҷом диҳад. қорун бошад ношукрӣ карда ба муқобили ҳазрати мусо баромад. ҳам закоташро намедод бадбахт, ҳам қавми ҳазрати мусоро дар гирду атрофи худ ҷамъ оварда ташвиқ медод ки закот надиҳанд. қорунне ки асири нафсаш шуд, ҷуръат карда ба қавми ҳазрати мусо гуфт: аз даъвати мусо рӯй гардонед. дар рӯи замин зулм карда, кибр варзида, аз худ бузургӣ нишон дод қорун. ва рӯзе расид ки худованди таоло ӯро ва қасрашро ба зери замин фурӯ бурд. дигар молу мулкаш аз ӯ азоби худовандро бартараф карда натавонист. ӯ тамоман нобуд шуд ва аз ин дунёи фонӣ дасти холӣ рафт. дирӯз одамҳое ки ҳаваси ӯро мехӯрданд гуфтанд ки худост ки ризқу рӯзӣ медиҳад, ба ҳар ки хоҳад кам, ба ҳар ки хоҳад зиёд. шояд агар худо ба мо лутфу эҳсон намекард, моро ҳам ба зери замин мебурд. баъдан маълум шуд ки пайравони қорун ҳам ислоҳ шуданд. бародарон, охири кори золимон ана ҳамин аст. дасти холӣ омадед ва дасти холӣ меравед. пас ба молу мулки хеш такаббурӣ накунед. аз ҳама оқибати накӯ насиби инсонҳои ботақво аст. аз қиссаи қорун ибрат гиред. молу мулк чун ба шумо дода шуд, инсон буданатонро фаромӯш накунед, кибр наварзед ва фахр накунед. такаббуронро худои таоло ҳаргиз дӯст надошт ва дӯст намедорад. муҳтарам ҷамоат, худо моро аз бандагоне қарор диҳад ки барои ризогии ӯ аз тамоми молу мулки дунё рӯй бигардонем. амин. аз ҷумлаи муъминоне моро қарор бидиҳад ки молу мулки доштаамонро танҳо аз ҷониби худо бидонем ва ҳамеша дар роҳи рост бошем иншааллоҳ. амин. аз худованди меҳрубон хоҳони он ҳастам ки ҳамаи мову шуморо бародарон аз ҳасад ва ҳасудон дур нигаҳ дорад иншааллоҳ.